Дуруд ватан ва дуруд ҳамватан. Умедворам хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд, хонаобод ҳам бошен, дӯстои азизам. Бисёр аз шумо қопча қопча манзарат ки дар шавӣ мегӯем ки шуморо нороҳат мекунам, яъне бозам эфир мебурам. Худо кунад ки шумо нороҳат нашен. Ба ҳар ҳол кадомет хоб бошем, ба ҳазур хоб карда, ай хоб сер карда ва метавонем ки пага саҳар ба ҳазур гуфтиам гапо тамошо кунед, агар хоб дошта бошед. Ва кадомет ки хоб надошта бошед ва метавонед тамошо кунед ва поделить кунед. Ҳамон лайка ки худтона дареғ надоред, дӯстои азизом. Ман як чанд рӯз шида буд дар мегӯем ки хабарҳо дохил нашида буд. Намедонам то куҷо рост ҳаст, то куҷо дурӯғ ҳаст. Аз радиои Озодӣ ва дигар ҷо имрӯз дохил шам. Боздошти Пирмуҳаммадзода ва Завқибек эълон карданд, ки онҳоро боздошт кардиянд. Аҷиб. Бо сабабҳои номаълум 10 рӯз ё ки 20 рӯз бигем ки ино чӣ шидан, боздошт мешаванд. Пас мо мегӯем ки Тоҷикистон давлати авбошӣ ҳаст ва ҳукумати авбош ва ҳукумати террорист ҳаст ва ҳар инсоне ки аз ҳукумат норозигӣ мекунад ё ки гап мезана аз камбудӣ кардагии ҳукумат ва онҳоро террор мекунад. Ин ҳукумат ҳукумати террорист аст. Яъне ки кадоме аз ин норозӣ аст, ӯро террор мекунад ва бо номи ҳамоне ки қонун гуфта истифода бозам аз ҳамон қонун мебаранд, ки ӯ қонун садбораҳо мо гуфтем ку чӣ қонун буд. Рустама тасдиқ карда натонист, Рустама ҷазо дода натонист, Озодара натонист, хисрбачаи Эмомалӣ Раҳмон номард бошум, зинда бошум ҷазо дода натонист, одаморо хонаша вайрон кард, шавҳарша тирма кард, бозорша сӯзонд одаморо. Ин чӣ қонун аст ки фақат бигем як беғарз аз авлоди Эмомалӣ Раҳмон действует мекунад? Барои ҳамон гуфтем ки ин қонун шахсан дар айни ҳол признават намешавад, дар ҳолате ки ин қонун дахолат ба дигар инсонҳо карда наметавонад, фақат ба оилаи Раҳмонов, фақат ба мардуми оддӣ. Ин қонунам як баҳонаи зур шидагӣ аст, як бренди зур шидагӣ аст. Қонунро вайрон кард, тамом зиндон мешавад. Ва дар айни ҳол бигем Пирмуҳаммадзодарам ё Завқибегам ба ягон қонун, ба ягон аснод ӯро боздошт кардагӣ нестанд ва аснод ва боздошти ӯро эълонам кардагӣ нестанд. Яъне ин ошкор террор мешавад дар ҳаққи як инсоне ки озод ё ки мегӯяд намехоҳам тура, яъне ки террор мешавад. Ин ду ҷавон ҳозир дар айни ҳол дар зери террор қарор дорад. Анака савол мешавад ба мардум: Завқибек, Пирмуҳаммадзода, Далери Эмомалӣ, Шобиддин Бадалов, Мақсуд Иброҳимов, ки буд ҷавон, Каромат Шарипов, Иззат Амон, ино барои ватан ва миллат Ва ҳуқуқи шумо поймол нашава гуфта аз пушти шумо мардум мову шумо хест суҳбат кард, гап зад, аз камбудӣ ҳарф зад, аз взятка ҳарф зад, аз муҳоҷират ҳарф зад. Шуморо дар Москва ва дар Тоҷикистон дифоъ кардааст ҳаққи шумо. Худошона зери хатар монд, ҳаётшона сӯзонданд, фарзандошона ятим карданд, заношона бешавҳар карданд, модарошона бефарзанд карданд, то ки шумо дар ҳамин ҳолат будед, яъне ҳози қайд кардаги ҳолатон аз бари зан дур, аз бари фарзанд дур, модаротон дур, яъне ҳамин ҳамаи ҳамин зулма, ҳамаи ҳамин шиканҷара бартараф мекунам гуфта, чун дар ҳамин шиканҷаҳо зулмҳо заданд. Яъне дигар ин ҷои пинҳонӣ надорад Эмомалӣ Раҳмон кӣ ҳаст ва авлоди Эмомалӣ чӣ ҳаст. Савол ба шумо: шумо мунтазири чӣ ҳастед? Чира интизор ҳастед шумо аслан аз ҳамин ҳаёт? Аз ҳамин ҳаёт шумо чӣ интизоред? Ҳамин савола шумо дар ягон ки додагӣ аст. Шумо чӣ интизорӣ аз ҳамин ҳаёт доред? Чӣ мехоҳед аслан аз ҳамин дунё? Барои чӣ зиндагӣ карда истодед? Барои ман ҳамин чиз интересно аст. Як инсон як мақсад қати зиндагӣ мекунад, як орзу қати, як умед қати дар ин дунё зиндагӣ мекунад. Орзу ва мақсади шуморо Эмомалӣ кушт, умедҳои шуморо таи хок бурд. Шумо ҳаққи раҳбар шидан надоред, шумо ҳаққи депутат шидан надоред, шумо ҳаққи ватан сохтан надоред, шумо ҳаққи дар ватан нолиш кардан ҳақ надоред. Шумо чӣ интизоред аслан? Чӣ мехоҳед аз ин дунё? Чӣ мехоҳед? Шумо мунтазиред ки кадоме меояд шуморо озод мекунад? Ё ин одамое ки ятатаи дигаш мондагӣ асоси навбати ёшам ҳаст, оли қатл шидан, намедонам, бо тари гуфтиам гапо дар шикам очаша фурӯхтагӣ тоҷик мо бисёр дорем, ки мея қатлат мекуна меравад. Умаралира кард, дигар дигари тари пидараз марраз кончини мо бисёр дорем. Кам нест ин чиз ки барои шикам, барои ки гуфтиам гапо та арӯси хуб будай, бари Эмомалӣ да сарша як бор сила куна, любой корда тайёр асту. Не ки ӯ намедонад ки баъди ин кор свидетел дар кор нест, ӯ хичам нобуд мешавад. Ин чиза намедонад. Яке барои се рӯзи зиндагиш ӯ дар ҳамаи кор бигем тайёр аст. Як бор таърифш кунад, э ту зурӣ. На та результаташ дар Истанбул дар дохили зиндон ховай ва ӯ одамое ки корро анҷом доданд ку ӯ барвақт кишта шидагиянд, барвақт кишта шиданд. Пула додан яду рӯз ништяк ништяк фан кардан бурдан ҷои даркорида тай қасобхонашонда барвақт ӯро киштан партофтан. Одамое ки даст ба киштори Умаралӣ дошт ӯро киштан барвақт. Инаи ҷониш саломат монд дар барое ки зиндон даёлӣ. И агар зиндон намешид, мегрех мерафт то Тоҷикистона, вале барвақт ям кишта шида буд. Ё аваре шида мурда буд, ё як корш мекардан, мекиштаниш хулас. Мекиштаниш дар дарни як мошин мепартозанд, мегӯянд аваре шид мурд. Халос. Дастрошона беҷаноза гурӯш кунем. Шаву шав. Лампа қати барин гурӯш кунем, тамом ҳеч ка набинем. Ё зинда мондагиш сабабш ки дар дуруни тирмаи Истанбул, тирмада, Туркияда. Хулас, савол барои шумо аст. Барои шумо савол, ҳамватанои азизам. Аз ҳамин ҳаёт шумо чӣ мехоҳед ва мунтазири киен ва чира интизоред? Касе шуморо озод мекунад? Не, касе шуморо озод намекунад. Ва мардум аз камбудӣ ҳарф мезанад, камбудиро барои шумо мега. Тасмимгиранда дар ҳаёти худтон шумо худтон ҳастед. Худат тасмим мегирӣ, сафед мекунӣ, сиёҳ мекунӣ, дигар ҳаётта тасмимгиранда тиӣ. Ман баъзан вақтҳо фикр мекунам, ки чӣ ба мардуми мо, яъне ки инқилоб намехоҳанд, намехоҳанд, реально намехоҳанд. Ин дурӯғ аст, оз мо бигӯем, ки мардум инқилоб мехоҳад. Мардум намехоҳад инқилоб. Медонем барои чӣ? Ман мегӯм барои чӣ, ошкор мегӯм. Агар ҳамин хислатҳоро аз байн барем, мо дар ин ҳолат мегӯем, ки уже метавонем, ки инқилоб кунем. Якумин чиз, тупоям, долбоёбам, беақлам, бесаводам, ҳама басаводам, мошенникам, аферистам, домлоам, маълимам, ҳар ки инқилоб мехоҳад, ӯ президент шидан мехоҳад. Ман намедонам, ин чӣ фикр аст дар сари мардум. Ҳама мехоҳад президент шава, вазир шава, министр шава. Як инсон намегӯяд, ки мо инқилоба мекунем, одамои лозимӣ бояд дар инҷа биёянд ва оҳиста оҳиста мо дар барошон кор карда, таҷрибаро омӯхта, баъд аз ӯ мисол гирем, оҳиста оҳиста, зина ба зина, ё ки як каси моро интихоб мекунем, мисол мардум ҳамонро интихоб кард, пуст президент шавад. Ва ҳеҷ ка намехоҳад, ки як кас президент шавад. Ҳама худаш мехоҳад шавад, ҳама худаш мехоҳад депутат шавад. Дар дарни стройка будаги ҳам мақсад, ҳамин фикра дорад: ман президент мешавам ё депутат мешавам. Бахилӣ як кас нашавад. Инами чиз мушкилие, ки байни мардум да, яъне мо туда ин чиз то мехоҳад. Ки бояд ман президент шавам, бояд ман шавам. Чӣ ира исбот мекунам? Ман шумода исботам карда метавонам. Мардуми Ӯзбекистон таи 1,5 сол шида истодааст, 1,5 сол мешавад, вале 2 солам нашидааст, хай 2 сол бигем, сар шид виза қатъи омадан дар Аврупо. Мардуми тоҷикистони мо где-то пешиш 8 сол мешавад дар Аврупо аст. Охирони омадагишда 4 сол мешавад дар Аврупо аст. Баъд аз он виза карда омада истоданд, пеш аю ҳам омадагӣ буданд, чӣ муҳоҷират, чӣ бигем греза шидаги бошанд, чӣ виза қатъи ҳама омадагӣ аст. Аз он ҷумла мардуми Ӯзбекистонам ҳамчунон чӣ бигем виза қатъи омадагӣ ҳастанд, чӣ греза шида омадагӣ ҳастанд. Лекин имрӯз мардуми греза шида омадагӣ қатъи мардуми Ӯзбекистоне, ки виза қатъи омадагӣ аст, ҳамашон мешинанд дар як ҷо, маслиҳат мекунанд, калонуро гӯш мекунанд, майдо. Зиёда аз 40 дона уже қариб ресторан ӯй карданд. Гуногун кафе, ош, палов, самбуса, нон, нони тандирӣ, зиёда аз 40 та ӯй карданд дар 2 сол. Барои чӣ? Барои он ки муттаҳид буданд, гӯш кардан якдигара. Ҳар як инсоне ки 10 та таксопарк ӯй кардагиянд, 10 та дар ҳаминҷа доранд, 10 та дар гуногун шаҳрҳо, 10 та. Чӣ қадар мошино гирифтагӣ ҳастанд, Uber, Bolt таксида аренда метаҳанд. Мерай кор мекунӣ дар компанияш буда кор мекунӣ, мисол ҳафтаи фалон пул ҳаққи мошина метӣ, кор мекунӣ, боқимондагиш ай худат. То 500-600 злотай ҳар ҳафта, то 2400 злот, 2500 злот як моҳда метӣ, дигар боқимондагӣ мисол 7000-8000 кор мекунӣ, 2,5 таша метӣ, 5-6 таш дар киса тай худат. Фақат бензинша мерезӣ, халос. Чанд тай хеле ҷоҳо уже ташкил карда. Ва худи ай дохили Ӯзбекистон бигем ки пулгузорӣ карда истоданд мардума, ҷавонора. Худшон дар инҷа обши ҷамъ карда истоданд. Ҳамашон бигем ки уже одам аст, каса доранд, ҳар моҳ мепартоянд, аз ӯ гирифта бигем ресторан, кафе, чойхона, ошхона, тандирхона, тандиркабоб, намедонам узбекӣ, узбекӣ, узбекӣ. Уже бренди узбекӣ дар ҳамин 2 соли омадагишонда дунёра гирифт. Ба фикри моли 10 сол баъд ку полнику узбекский ҳамун чизо мешавад дар иҷа. Ресторан, кафе ва дигар, дигар, дигар ҳама чи узбекский мешавад. Дар 10 сол тоҷики мо чӣ кардан? 8 сол дар ҳамиҷа ҳастанд. Чӣ кардан? Савол барои шумо. Чӣ бидагиҳо ҳамиҷада, чӣ бегонаҳо ки дар Россия. 30 сол дар Россия мардикорӣ кардем. Чӣ кардем дар Россия? Ҳеҷ. Ҳар ка хидм бишам кашидем, иса, уса. Мо итоат ба як инсон кардан надорем. Як инсон раҳбар аст, бест ам одам. Биё як идея партоем, як маслиҳат партоем дар байн. Биен мо сум ҷамъ кунем моҳона. Мо 2 миллион дар Россия мардикорем. Кор мекунем. Аз мардикор то шофёр, то бизнесмен, то дигар кас. Мо 2 миллион агар якта дута инсона шарт нест аз пишти шумо бирава папка бигира дар интернет хича реклама куна, не. Якта дута калон интихоб карда дар ҳар шаҳро 1 рубли мепартофтем ку моҳона мо 2 миллион рубл ҷамъ мекардем. Ҳамаи ҳамура дар тиҷорат ҳар инсоне ки намедонам любой тиҷорат ай дасташ меомад, мо бояд ура бигем ки мебировардем тиҷората. Бира, бира, биё савдо ку, биё савдо ку, бира кор ку, бира магазин кишо, биё торговый центр кишо, биё, биё мехарем инаира, биё. Ҳар инсоне кард, гуфти ҳамун гапҳо хидм кунам, хидм бишам. Байни акаву додари мо дар тоҷикистониёи мо байни акаву додар иттифоқӣ нест. Ман кор кардагӣ ҳастам, ҳамроҳи мо будан акаву додаро. Мисол ҳуҷҷат ака дар додар пул қарз мета, додар дар акаш пул қарз мета. Ҳар кадомиша касаш алоҳидаи ҷамъ мекунам. Манзара диҷа полиция ҳастай. Барои боваритон қавӣ шидан ира ман ихе гардонум камерара. Э бигард. Ина полиция истодагӣ аст. Барои ҳамон узр дӯстони азиз. Чӣ кардем дар 30 сол мо дар Россия? Ҳеҷ чӣ накардем. 8 сол мешавад дар Аврупоем, ҳеҷ чӣ накардем. Мардак гӯр. Ва кадоме ҳам чизе карда боша, иам пинҳонӣ намехоҳанд бикушоянд. 2 нафар, 3 нафар алоҳида миш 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 маслиҳат, раҳбар, калон, бигем гӯш кунем якдигара, бием ба дастгирии якдигар кор кунем. Биен мо дар ҳамин Аврупо омадем, уже бренди бигем ки таксиста гирифтем да. Дар Россия мардикор будем, строитель. Ва и ҷамъ омадем, ҳамин мардум ҳамин баҳора додда, ҳамин мардуми Аврупо, ман хай дорам шинос якта дута, ҳамин баҳо додда, шумо беғарз ай такси мардуми Азия дига кор дига наметонен карда. Яъне ки ҳамира дод. Ва агар ман нигоҳ кунам мардуме бигем ки дигар афғон афғонай омадааст ба худо ку кафе ва ресторан уже сет кардагӣ аст да, кушодагӣ аст. Ҳамин чиша. Ҳозир мардуме бигем ки тоҷики мо даже дар ҳамон яъне шаурмаҳои ҳамао кор мекунанд. Шаурмада. Мебахшед, мо ватан чӣ хел месозем? Савол барои шумо. Мо чӣ хели ватан созем? Ман намедонам. Ман ҳамин чизоро бештар вақт фикр мекунам, ки вақте ки инсон худша сохта натона, худта насохтаги инсон мебахши, ҳами куни худ ҷазираи мери ин тозаш намекунӣ. Чӣ хеле як каса мегӯӣ, ки биё ма кунта тоза кун? Ҳам хел дохи ё худ добозӣ кардагӣ нести, гуфти ҳамун гапо. Чӣ хеле як каса мегӯя, бача букадести обозӣ кун, дар ҳолат ки худта мамо аҳволи. Ҳамин мишмиш, майда, худкашӣ, пинҳон кардан, ман намедонам. Ба ин характер мо ҳичи намешем, ҳичи намешем, на имрӯз, на фардо, на пасфардо. Ман гарантитон метумидам, то он вақте ки мисли наи мардуми Ӯзбекистон ё ки мисли мардуми араб ки ҳастанд, мардуми арабам зиёданд. Ҳозир ки ман кор мекунам, бигем, араб ҳастанд, арабо аз Арабистон. Патсанай аймада майдай патсан, аммо сет дорад. Медонем барои чӣ? Барое ки муттаҳиданд. Вақте ки якташ як кора мекунад, дигариёш барашда ҷамъ мешаванд, ёрдам метаҳанд, финансовӣ, намедонам, дигар, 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 раҳнамоӣ, нишон. Як проблема шава, мардуми моро бигӯ, ки намҷа бародар як кӯмак дар кор аст, ё ки сразу тада ставка мемона ҳамун рӯз, ё ки айти мегиреза. Баъд мо чӣ хел обод шем? Чӣ хел мо обод шем? Ман ҳамира бисёр фикр мекунам. Баъд ҳамин ҷавоное ки қурбонӣ шида истоданд, вақте ки мо дар ҳаёт муттаҳид нестем ва якчанд инсон мебурояд, ай пишти мо рафта истодааст. Мо бо интизори кием? Кӣ бояд бобрава? Кӣ? Ҳамин инсоне ки ман кор мекунам, аз мо майда ҳастам ин ҷавон. Мега, вақте ман омадам, аввалин корма сар кардам дар як бозор, ҳамон духиву аксессуари телефонам, хеле чизои ҳама арзон, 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 арзонам хеле кор кардам. Ду кас будем, мега, ду кас. Ва дар як комната ҳардумон хоб мекардем. Ва ӯ тиҷорат хеле баланд шид, рушд ёфт, оста-оста магазин гирифтем. Баъд аз ӯ ба хулосае омадем, ки яъне и хуб асту боз як чиз дигар кардан дар кор. Баъд аз ӯ баъд мега, ҳамин чизи хӯрокара, мега, пешниҳод шид, маслиҳат шид. Боз як бародари дига қатӣ, ӯ ҳами қай дига пул партофт, мо ҳами қай дига пул, ва кора сар кардем. Ва имрӯз чандта дорад, худаш кор намекунад, ҳамаш да коргаро кор мекунад. Мега, аввал худам кор мекунам. Ва ӯ тиҷорате ки доранд, қатъи ӯ дӯсташ сар кардагӣ, ӯ ҳам ҳаму чанд тай дига ҳам хеле магазину бозору чиёда ҳам хеле аксессуаро имрӯз кор мекунад. Ӯ ҷурашам меояд, як як ҳаминҷа меояд. Оддитарин чиз. Не ки мо айфони ку 44 Pro мегирем, ва мо якдигар дурем. Як одам гап мезанад, и ӯ сиёсия нара пешиш чӣ кор мекунӣ, кумушка? Равса, грез. Я сарта хам ку, мефаҳманад, Тоҷикистон да мебаранад, зиндонат мекунанд. Халос. Ва бигард дигар. Иш ай иш мегреза, иш ай иш мегреза мардум. Имрӯз ку аз амо солҳои пешам ку бо нағз буд, ҳадди ақал мардум як мурда якдигаришда, тӯи якдигаришда мерафт, маъракаи якдигаришда. Ҳамин 5-6 соли охир ку инауҷа мурдагӣ ай тоҷик ку намерава. Мега гумш куҷо одамои дину яташ сиёсӣ ай мега, ту мефаҳмӣ мега, уҷа мера мебинан ки намуҷо тамом ол акбар нара мега. Имрӯз худоида намераванд, мурда якдигаришда намераванд ай тарса. Ки нара ки уҷа нара, нара. Уҷа фалонӣ аст, нара у территория. Инай тари пора шидем. Инай тари тирпичидем. Баъд аз ӯ тафаккури мардуми Аврупо тура мебинад, ки дар 8 сол чӣ кор кардести дар инҷа, дар 7 сол чӣ кор кардӣ, дар 6 сол чӣ кор кардести. Ва нигоҳ мекунад, ки на 2 сол шидагӣ омадагӣ ҷавонои ӯзбекҳо ку нигоҳ мекунанд, шаб рӯз кор мекунанд, пула ҷамъ мекунанд, мераванд дар уҷа, дар иҷа, дар иҷа кишоданд. Ози як ала шидагӣ аст. Уже гуфти ҳамун гапо кисошон пури пул ёнбош кардагиянд, уже одамо тай дастшонда кор кардеста. Дар 2 сол уже хиди мардуми Полша кор кардеста дар тай дастшон, ки оли забона намедонанд, ӯ забона намедона. Уже мардуми Полша қишлоқ ай деҳо омадагӣ инсоно дар тай даст ё кор кардеста, ки ё 2 сол шид омадагишта. Озета ҳаёт аст. Инаира меган, баъд инаё меган, ки инаи бачаҳо зуран меган, ақли зур доран, кор мекунанд. Амора мебинанд, гуфти ҳамун гапо тозира такси Убер, такси Убер гуфта гаштестем. Як тоҷик, як тоҷика бинем, мегрезем айҷавсу, имониси мегрезем. Як бор ҷамъшавӣ, як бор суҳбат кардан. Шояд ягон ҷавони ҳунардор аст, ягон ҷавони хондагӣ аст, як ҷавон метавона бухгалтерӣ кунад, як ҷавон метавона бизнес кунад, як ҷавон метавона дигар кора кунад, як ҷавон метавона таксипаркӯй кунад. Биё пула ҷамъ кунем, битемш дар дасташ 40-50 ҳазор доллара бихара, гуфти ҳамун гапо 5-10 та мошина бихара, ҳуй куна, Убер бигем партнёр куна, кор куна, одамо биёянд кор кунанд. Як тоҷики меомадагӣ биёяд дар тоҷики худаш кор куна, гуфти ҳамун гапо мошини такси худаш да кор куна. Тари чизоро мо якҷо медонем чи аст. Ватан месозем. Ҳамин мушкили мо дар куҷо аст. Просто ко ҳайф шид Завқи Бег, бигем Далери Мумалӣ, Умарали Қувватов ва ғайра инсоно, Мақсуд Иброҳимов, Шобуддин Бадалов, бигем Эҳсонҷон Одинаев ва ғайра. Ҳамаям ёку хиёл карданд, ки мардум дар бари мо места, хиёл карданд, ки мардум ҳамроҳи мо ҳаст. Худо нигаҳбонтон бошад. Интизоршем бо киёра мебаранд, мекишанд, зиндон мекунанд. Шумо бигарден якдигаратонро кидат карда кӯча ба кӯча фан кунед, гуфти ҳамон гапо зур мешава оқибат. Ҳамин будаги як порча заминам ай даст метиҳед. Хонатон обод бошад, сартон баланд, гуфти ҳамон гапо дастон кам набошад. То он вақт муттаҳид намешен, дасти якдигар намегирем. Ин ҳаёте ки мо дорем, крысиный ҳаёт меган ира, ҳар ка тарафи хонаи худаш кашидан аст, ҳар ка ҳелчаи худаш да кашидан аст. Ҳар чира ёфт ку мекашад, то ки дигар кас набинад. Бо бурда чиқир гур карда пинҳон кардан, чӣ баҷо кардан. Ин крысиный жизнь аст, ай мо человеческий нест. Агар то мо аз ҳамин менталитети крысиный ки дорем ку, ҳар ка худашда кашидан, як кас спортсмен мешава ку, ӯ намехоҳад, ки Америкада дуюм спортсмента бара, намехоҳад. Барои ки ӯ Америка дай, да, ҳама бояд ура буга, ки о Америка дай. Ӯ намега, ки бе ман инами расход кунам, инаи ҷавонои спортсменторам биёрам, мо иҷа бисёр шем, мо сарҷам шем, спортсменто тоҷико шем дар иҷа, арицо шем, араз кунем дар иҷа, ки бисёрӣ бошем. Не, чико мекунам, нон ма нимта мекунам, давудуда ӯ бия яке аймазу чиз қати ки ҷо мерай, ки ҷо мерай, спорт мешай, ба ин чиз қабр бало мешай ду рӯз баъд. То он вақте ки намҷа қадамат расид спортда, любой ҷавони спортсмен агар ай гребонаш кашида, кашола карда набурдӣ, дар ҳамунҷа раҳша ёфта, дар барат намондӣ, рост накардӣ, ғолибият нагирифтӣ, та ҳечи намеша. Як рӯз ку антипартивный мешавӣ, меравӣ як рӯз дар клетка да мезананд дусетаку, мегарди гӯсфанди гарангбор дига сарталақонда, барое ки танҳоӣ, ҳадди ақал балешик надорӣ ту дар барат. Мардуми Доғистона бибинед, ҳамаша кашида бурда, дар қишлоқ спортсмен намонда, мара бурда, ҳам ози Америкада машқ кестанд, якдигариша финансировать кардестанд. Пул дорӣ, надорӣ, ма биё, баъд метӣ, баъд соз мешавад. Ҳозир ку як сет шидагият. Мо чӣ кор кардестем? Мо ҳеч, калишомон дар дастомон гаштем дар ҳаминҷо ё ки дар ҳамин Россия, дигар ҷо. Ё бизнесмен дар бозор савдо мекунад, ӯ ҳама савдо куна куна, не ки тоҷик савдо накунад дар ҳам бозор, ӯ ҳам бахилиша дар сари тоҷикистонӣ мея мекунад. Худу қасам, боварӣ доред, агар ҳамҷо 1000 та инсон бияд дар бозор савдо куна, кораш надорад дига миллато, не ки худое накуна, я тоҷикистонӣ дига печида хурда мона дар ҳам бозор савдо даку, ӯ бахилиша дар сари ҳамин мекуна, ҳамира подножка метиҳад, ки дар ин бозор бояд як тама боша. Фаҳмидед, мо ин проблемаро дорем. Худо нигаҳбонтон боша, ҳамватанои азиз. Ман будром я дркат хӯрам, барое ки соатам душид. Так что дар сари гапи ман фикр кунед.